Хуб, ассалому алайкум, дӯсто ва ҳамватано, бародаро. Умедворам, ҳама каса хубу сиҳат, саломат бошем. Бозам бигем, ки барнома «Салом, Тоҷикистон». Салом ба ҳамаи тоҷикистониҳо ва салом ба кулли бинандаҳои азизам. Ҳар касе ки мебина, иншолло, умедворам, ки дастгирӣ ва поделить кардана фаромӯш намекунад. Бале, бисёр дар зери коммент ҳам саволҳо мондагӣ ҳастанд, ки Астанаев, чаро ту бештар дар вақтҳои охир дар дуруни мошин навор мекунӣ, яъне ки дар хона нести ё ягон ҷои шишта намекунӣ? Дӯстои азизам, ҳамватанои азизи гими бениҳоят оли қадрам, бибинед, ман кор мекунам. Кор, яъне ки ҳама вақт дар раҳ ҳастам, аи шаҳр ба и шаҳр, ай шаҳри дига ба шаҳри дигар. Кори ман ҳамин аст, фиргаштан аст иҷода. Ва бигем, ки ҳар кадоме ки чӣ фурсате дорад, аз ҳамон фурсат истифода мебарад. Ҳамин вақти холигимам, мисол гирем, як вақта барои ҳамин чизҳо ман истифода мебарам, суҳбат мекунам. Бигем, ки ну, худоро шукр, ки ҳамин вақт ҳаст ва ҳамроҳи шумо ҳамин вақта холӣ намегзаронаму сарф мекунам, аз мошинам боша, аз берунам боша. Имрӯза суҳбати мо дар бораи, бигем, ки умуман ресторани нави тоҷикӣ, ресторани «Бурак» дар Душанбе суҳбат мекунем. И воқеан ҳам, бигем, ки як пешравии Тоҷикистон барои хушҳолии ҳар як тоҷикистонӣ ҳаст. Яъне ки ман аз ин чиз хушҳол ҳастам, агар ки ин чиз ҳақиқат дошта бошад. Аммо инҷа мегӯянд, тай коса нимкоса ҳаст. Тай коса нимкоса чӣ ҳаст? Мегӯянд, ки «Бурак», информатсияра бибинед, дар Тоҷикистон ресторан кушод. Ягон ахмақ дар айни ҳол дар Тоҷикистон аз хориҷ омада ресторан намекушояд. Барои чӣ? Дар ҳолате ки маоши тоҷикистони мо, яъне ки ба ҳамагон маълум аст ва сатҳи кори мо ҳам ба ҳама маълум аст, ки мо чӣ қадар аҳолии мо дар дохили Тоҷикистон соҳиби кор ҳастанд ва чӣ қадари дигаш ин берун аз Тоҷикистон, яъне берун аз Тоҷикистон кор мекунанд. Зиндагӣ мо кадом сатҳ зиндагӣ мекунем, и ба тамоми девонаи рӯи дунё маълум аст. Тем более як инсоне ки, гӯем, ки дар ҷаҳон, дар Амрико, дар дигар ҷоҳо имрӯз, бигем, ки ба номи ҳамин бренд қатӣ, гӯем, ки тарабхонаҳо, яъне ҷойҳои ресторан мегем ку мо, кушода шидагӣ аст. Ин «Бурак» як инсоне, бигем, ки ва як тай дигарам боро ҳаст. Ин инсонҳо ҳарчон, бигем, ки як поварҳое ҳастанд, ки тонистанд ба интернет дунёра ба реклама, бигем, ки ба зону бишнонанд. Намедонам, ки хӯрокҳошона ман нахӯрдам, рости, чӣ қадар хӯрок бомаза аст. Ҳамаи хӯрок дар дунё, он хӯроке нест, ки бамазатарину чизе ки модар мепазамед ба дасташ, бовар кунед, дигар ягон «Бурак» туғрӣ намегирад. Дар он асли қазияи ресторан чи аст, ман баротон кӯтоҳтар карда бугум битум. Мисли Макдональдс, KFC, яъне ки имрӯз ҳамин номҳо ва ресторани «Буракам» инам мисли Макдональдс, KFC аст. Танҳо инсонҳое ки Макдональдс ва KFC ин чизҳоро придумать кардагӣ ё гузашта рафтагӣ ҳастанд, ё ки намедонам дар ҷо ҳастанд, инора брендошон ҳаст ва худошон мисол намеоянд. Имрӯз ки мисол гирем, ҳамчун як тарабхона ё ресторани «Бурак», ки мисол имрӯз дар ҷаҳон кушода шида истодааст, ира албатта «Бурак» худаш кушодагӣ нест. Ира, бигем, худи аз Тоҷикистон ягон инсон бренди ҳамин қати контракт карда, авлодои Раҳмонов бошаи, оянда маълум мешавад, ки соҳибаш ки аст. Яъне ки ира бегона одам намекунад. Ё ки бигем, авлодои Ятимов боша, Рамазон Раҳимзода боша, ягон ҳамунора авлодош ё хеш таборош, яъне ки ба ҳамун бренд ресторана мекушояд. Имрӯз барои реклама кардан ва худи «Бурака» таклиф мекунанд, меояд, 2 рӯз, 3 рӯз реклама мекунад, рецептое ки дора, яъне чӣ хел омода мекунад авқотҳоро, мирғ чӣ хел омода шавад, стейк чӣ хел мешавад, дигариш чӣ хел мешавад, бигем, ҳамаиро омода карда нишон мета, мерава. Ва постепенный контракт доранд ё ҳар моҳ. Яъне ки фалон пул барои наму бренд метиҳанд ва метавонад ки, мисол, мисли Бурак Амрико мерава ё ки, бигем, Аврупо меяд, ки ба и бренд ҳозир ресторано кушода шидагӣ ҳастанд, бигем, ба ҳами бренд меоя, ягон моҳда як бор, ду бор меоя, боз рецептҳои нав, ягон чизи нав ташкил мекунам, мисол, менависам, китоб мекунам, меёра, мета, ки мисоли хел тайёр мешава, хел тайёр мешава. Бо мешина дар хонаш, ягон авқоти дига придумать мекуна, аралаш мекуна, попробовать мекуна, кадом авқотиш ки хуб биромад, аз ҳамо омода карда, бо як менюи дига карда оварда дар Тоҷикистон мета. Аммо ин инсоне ки ресторана кушодагӣ аст, ва ин информатсиё хато аст, бигем, ки дар Тоҷикистон инсон омада ресторан кушода бошад ва ҳозир бренди ҳамин қати дигар инсон кушодагӣ аст ин ресторана. Хай, ба ҳар ҳол бошад, аммо бибинед, ки, дӯстои азизам, фақат барои мо як информатсияи дурӯғ метаҳанд. Бурак омад, дар Тоҷикистон ресторан кушод. Ба оиле ки Тоҷикистон ё ки сатҳи зиндагии уровни мардуми Тоҷикистон ки мо дорем, ягон инсони бренд ку омада дар Тоҷикистон намекушояд рестораншо, яъне ки соҳибош. Ва дар Амрико ҳам ҳамин бренди ҳамин одам ҳаст, номи ҳамин ном қати, Бурак қати, бигем, урам як одами дига кушодагӣ аст. И просто рецепти ҳами аст ва, бигем, ки рекламаи ҳами мерава, меоя, ҳар вақти мерава, меоя, бигем, ки экзамен гирифта, бо нишон дода меояд. Аммо ӯ фоидааш ай дигар кас аст, зараршам ай дигар кас аст. Барои договор кардагӣ аст, контракт доранд ино. Мисли бренди KFC-ра мегирӣ, моҳона доля меспорӣ барои брендаш, ё ки бренди Макдональдса мегирӣ, моҳона доля меспорӣ барои Макдональдс. Инам ҳамчунон аст. Ин ҳамин бренд қати кор мекунанд, ҳар моҳ бароира пул метаҳанд. Анака бибинем, ки ҳозир барои як оварда реклама кардан, бигем, ҳамин кира, ҳозир ҳамин ҷавона, ҷавони повара оварда барои реклама карданаш, ира ҳозир ками камаш 500 000 доллар додагиша, 500 000 доллар додагишан, ки ту биё, брендта мегирем. Бо пули бренд алоҳида ҳаст ва пули реклама и бо алоҳида я 500 000 доллари дига додагиянд, ки биёяд дар Тоҷикистон ин ресторана реклама куна. Мисоли, 10 рӯз аст, 20 рӯз аст истода, бигем, ки поварҳои нава омода карда ёд бита ҳамин бренд. Бибинем, ки мардуми Тоҷикистон, модари Тоҷикистон дар кӯча хов аст, модаро дар Россия азоб мекашанд, бигем, чӣ қадар азоб доранд худи халқи тоҷикистони мо. Ин мардако просто барои як мола реклама карда ним миллион доллара метаҳанд. Аки дар шумо намегӯянд, ки ин қадар пул дод, не ки аз ҳамун шунавидагиҳои ма, бигем, ки ҳамин инсону ва онао як тай дига очки қатӣ мекунад ку, стейко мекунад, реклама мекунад. Барои, бигем, ки як рафта реклама карда додан, ҳамун чӣ кардан, бигем, ки аз 500 000 доллар, барое ки бренди ё қатӣ бояд кор кунӣ, ҳамун рафтор кунӣ, аз 500 000 доллар ставкашон сар мешавад. Ставкашон ман шунавидагим ҳами аст. Як вақтҳоеро шунавидагӣ будам, як сол пеш, 2 сол пеш буд, ки барои ҷа якда турк шинос дорам, ё ҳам ҳаму ресторано қати сар кор мекунад. Як ҷода шиштанда гуфтан, ҳамура биёрем, бояд як бикушоем ба номи ҳаму бренди ҳаму қатӣ, яъне ки як маслиҳат кардан. Ҳамуҷа шиштагӣ будем, гап задан. Баъд ҳамуҷа гуфтанд, ки яъне як омаданаш барои ҳамун ёд додан, ҳамун кора сар карда рафтан, 500 000 доллар ставкаш. Ана ки шумо хай на Тоҷикистонам боша, 200 300 ҳазор доллар, агар мо камбағалем гуфта зора карда боша, гиря карда бошам, 200 300 ҳазор долларда омада я 10 рӯз, 15 рӯз истода меравад. Ставкаш ҳамин аст. Ана бибинен, ака, дӯстои азизам, дар ин тараф имшабу рӯз хуни фарзандои Тоҷикистон, ҳамун якм шаб 12 нафар мурдагӣ аст дар сарҳади Тоҷикистон. Вале мегӯянд, 12 нафар мо ранишидагӣ аст. Мега ку, 12 нафар мурдагӣ аст, зиёда аз 40 нафар маиб шидагӣ аст, ранишидагӣ аст дар сарҳад. Дар иҷа, дар сарҳад, тоҷик барои ватан гуфта мурда истодааст. Ва ба ном раҳбарони тоҷикон, ки дӯст медоранд тоҷикора, Тоҷикистон ба пеш, дар дуруни пойтахт тӯй додестанд. Шумо худтон қазоват кунед, ҳамватанои азиз. Ин кори майда нест. Дар ҳолате ки дар як ҷо, бигем, ки қазияи ватан аст, бояд тамоми раҳбар, тамоми инсонҳое ки ватандӯстанд ку, бояд оно имшаб рӯз барои оно ватан бояд ҷон бикананд, биган: «Мебахшӣ, ана бародарам, мо ҳамин ресторана открыть ша, мисол, баъди ҳамин қазия мемонем». Бо кира роӣ кардиям? Бо картушкара, военный картушка, боя военный форма пӯшонда равониш кардан, бо ошхӯрӣ дар уҷа, бо шашликхӯрӣ, бо гӯсфандкашӣ, бо дар пеши қирғиз на колени истодан. Намедонам, мо мебахшену мо чӣ кор кардему. Охи, биги, историяра бардор, биги, на колени ш бишнон, тамом. Бигем ки умуман инами бозам ҳаму рақси бозӣ, бозам духтарора мебаранд дар уҷа, бо мерақсонанд дар пеши қирғизҳо: «Шумо бирақсен дар иҷа». Бозам гуноҳра дар калаи қирғиз задеста. Гунаҳгор моем, барое ки мо одами хубем, барое ки хаб мекунем, мо меҳмондӯстему, мо миллатдӯстему, мо намехоҳем бо ҳамсояҳомон даст ба гиребон бошем. Ва медонам чӣ кор кунам, тари ҳамсояе ки лезит мекунам. Ҳамсоя агар отам боша, гуфти, ҳамн гапо худам медонам. Ҳамсоя, ҳамсоя бояд қадри ҳамсоягиша бидонад. Барои чӣ болои сари мо, барои чи ами қирғиз кай ки хес меоранд, дар ами шикофиҳои ами ҳукумати мо меоранд, мезананд амо проблемара? Медонед, барое ки медонад, чумоем. Ҳукумати мо заиф аст, чумо аст, як намедонам, раққос аст. Барои ҳам ҳар гоҳе ки қирғиз хес меора, дар шикофи ҳами ҳукумат мезанад. Ҳар гоҳ худ тарафаш ина Узбекистон. Чи ба Узбекистон қад проблема намекунад? Сабаб чи аст? О қирғиз Сабир Ҷабар Тоқаева гуфтанд, ки истеъфо бите. Барои ҳамо ӯ одаморо отвлекать карданда ҳами Тоҷикистон қатъи ҷанг кард. Чӣ ба Тоҷикистон қатъи ҷанг мекунад? Чӣ ба Узбекистон қатъи накард? Чӣ ба Қазоқистон қатъи намекунад? Чӣ ба имина Тоҷикистон қатъи мекунад? Ё проблема надоранд замини Қазоқистон қатъи Қирғизистон ё Узбекистон қатъи? Ҳар чӣ қатъи доранд, не ки чӣ ба ҳар гоҳе ки ай қирғиз хес меора, дар шикофии ҳукумати мо мезанаш? Барое ки медонанд, ки нолем, медонед. Барои ҳама ҳар хес оварда, дар ҳамиҷа сих карда, хича сабук карда рафтан мегирад, проблемара ба тоҷик ҳал мекунад. Бояд дида, хеле жёстко ответ бояд бошад. Дар ҷои ответ додани жёстко, имрӯз Бурак оварда, ба номи бренди Бурак ресторан кушода, бо дурӯғ эълон карда, ки Бурак дар Тоҷикистон ресторан кушод. Бурак дар ягон ҷо ресторан кушодагӣ несте. Бурак дар Туркия дора, халос. Ба ҳамон чизи худаш. Имрӯз мардумайнам хеле овора сарсона. Рости, вой бар ҳоли мардуми мо. Ина ё ҳастанд ватандӯстунаҳа. Консерт, музика мондагӣ, рақс дар ҳаму ҷамъ, як кампира оварда, «Худо умрата дуруст куна, бачам», гуфта, дар гардани ӯ Бурак ҳаму финтои хич аст да, халача бироварда, дар ӯ: «Ту повари, ина, та метонӣ». Ям хел табассум, мазоқ бигем. Аки Бурак мазоқ накардест, не ки ура стилш ҳами аст, табассум. Аммо мардуми Тоҷикистони моро мегӯм, бовар кунед, дар ин тараф миллат мурда истодааст. Ватан, ватан гуфта, намедонам, ким киё мурда истодаанд ва дар дохили ватан ё кайф доранд. Кай парвои ватан доранд? Мефаҳме, намира? Ино кай парво доранд, ки ватан дар куҷо аст, чӣ шида истодааст, сарҳад чӣ проблема дорад? Ёзи ресторанда омада, шабона бо қатъи Бурак, гуфти, ҳамун гапо, авқотҳои махсус ташкил карда, боз авлодои президент омада, духтарош қатъи ҳамара маҳкам карда, ё съёмка намешаванд, шишта, бигем, қатъи Бурак чой хӯрда, авқот хӯрда, ай зур зад. Ино фақат кайфу сафои хичон қад саргардонанд. Ино ғами миллата намехӯранд, ино ғами шуморо ҳеҷ вақт намехӯранд. Иё парвои ягон метр замин надоранд. Ман дар Фейсбукум поделить кардагим, бидроем, бибине. Шав кард, як чандта ҷавонои чичен Барои як духтари чечен да як инсон гап доданаш, омада на колени шинонда бахшиш мепурсонад. Не ки ин кора ҷавони Бадахшони мо кард, армияра дароварда киштан, ки ту чӣ ба мон тоҷик таҷовуз шава, мон тоҷикистонӣ таҷовуз шава. Дар инҷа бигем, ки бояд гап зада нашава. Фаҳмидем, дӯстои азиз? Худо нигаҳбонтон, ҳамватанои азиз. Салом, Тоҷикистон. Дар барнома я поделить кардан, бигем, подписаться кардан, поддерживать кардан ихтиёри худтонай. Ман гуфтам, ку мешава рӯзое, ки се бор, чор борам дар як рӯз мебурам, гап мезанам дар ин масъалаҳо ва дари бигем, дурӯғҳо дода нашен. Бурак як тин вложить кардагӣ нестай, ки дар уҷа ресторан бикушоя. Баръакс, брендша фурӯхтагӣ аст, моҳона доля мегира ва омада инами чанд рӯзи реклама карда, ёд доданда, бигем, ки 400-500 ҳазор доллара мегира, мерава ватанаш. Дигар боқӣ и ҳами ресторан медонад Тоҷикистон. Тоҷики мо 1,5 ҳазор сомон, 2000 сомон ойлик мегира. Кӣ мерава дар ресторан авқот мехӯрад? Кай диден охирон бор ай ресторан авқот хӯрда? Ман тамоми мардума медонам, ай бозор пирожки, самбуса мехӯра ё ягон столовый арзонтар боша, ягон нимта, гуфти ҳам гапо, шӯрбо, нимта ош мехӯра. Кӣ мерава, ки 200 грамм гӯшти мирға, намедонам, дар 65 сомон бигира, бихӯра? Кӣ мерава ира? Боз ҳамҷа мерафтагӣ дизд мерава. Ҳамҷа як камерара монен, ҳамун камерара наблюдать кунед, медромадагиё 99 фоизш дизда, 1 фоизш одамои тоҷир поҷир нарава, надроя. 99% дизди, взяткагир мерава, медроя, дар уҷа обед мекунад. И брендам 5 моҳ ё 6 моҳ идома мекунад дар Тоҷикистон ё 4 моҳ. Баъд ю Аллоҳ акбар, ҷанозаира мехонем. Ин ресторанам мисли дузандахонаҳои Эмомалӣ Раҳмон, мисли чойхонаҳои Эмомалӣ Раҳмон, бигем, ки чойхонаи ҳандалак, харбуза барин, дигар гандашко ҳелча мекунанд дар дарунаш. Худо нигаҳбонтон, ҳамватанои азиз. Қазоват дар даст шумо, зери коммент бинависед.